ассалому алейкум бинандагони арҷманд, барномаи навбатии таваҷҷӯҳ манзури шумост. ҳанӯз дар аҳди қадим файласуфи юнони Ситсерон гуфта буд ки агар хоҳӣ ки озод бошӣ, ғуломи қонун бош. аслан худи калимаи ғулом як андоза номавзун ва гӯшхарошу аст. чӣ гуна инсон метавонад ғуломи қонун бошад дар он ҳолате ки агар ҳуқуқи нафари дигареро эҳтиром кунад ва ин ҳуқуқ ҳамешагӣ бояд аз ҷониби инсонҳо риоя шавад. мо имрӯз дар мавриди савдои дохилии одамон суҳбат мекунем. дар барномаи қабли мо дар мавриди савдо худи гӯем трафик, мафҳуми он ва бештар дар ҷанбаҳои трафики берунӣ гап зада будем ва ин навбат мо тасмим гирифтем ки вобаста ба трафики дохилӣ ин чӣ гуна аст, чӣ гуна савдои дохилии одамон аст, чаро онро савдои дохилии одамон мегӯянд, зеро инҷо калимаи савдо аст, чаро он номаш савдо ном гирифтааст. мо мехоҳем имрӯз барои шумо аз ин масъалаҳо сухан гуфта бошем ва дар барнома 4 нафар коршиносон мутахассисони ин соҳа иштирок доранд ва ба мо шумо ба суолҳои мо шумо ҳатман посух хоҳанд гуфт. ин лаҳза ман онҳоро ба шумо муаррифӣ мекунам. ниёзбадалов алишер, капитани милитсия, муфаттиши калони шӯъбаи тафтишоти шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. хуш омадед мегӯям. Расулова Хайринисо, муовини раиси ташкилоти ҷамъиятии ассоатсиясияи зан ва ҷомеа. хуш омадед мегӯям муаллима. ихтиёр Шодиев, ҳуқуқшинос, адвокат. хуш омадед мегӯям. ва муаллима Шуҷоат Ҳасанова, раиси шӯрои машваратии иттиҳодияҳои ҷамъиятии вилояти Суғд, ҳамчунин роҳбари ташкилоти ҷамъиятии Хуршеди зиндагӣ. муаллима хуш омадед мегӯям. меҳмонони арҷманд, бори дигар ташаккур барои он ки пеш аз ҳама вақти қимати худро дариғ надошта дар барнома иштирок мекунед ва ин пеш аз ҳама аз мавқеи баланди шаҳрвандии шумо далолат мекунад ки ба масъалаҳои муҳими ҷомеаи шумо бетараф нестед. ва ман мехостам дар оғоз аз муаллима Хайринисо Расулова пурсида бошам ки аслан худи ҳамин дар оғоз гуфтам ки трафики дохилӣ ё худ савдои дохилии одамон ин чӣ гуна аст, чаро гӯем як андоза номаш ҳам вазмин, агар ҳам фикр кунед гӯё савдо ин чи аст, ягон матоъ аст ки масалан савдо мекунанд, аммо гӯем масъала ҷой дорад, ҳолатҳо ҳаст ва ана ҳамин гӯем ҳолатро қонунгузорӣ баҳогузорӣ кардааст ки дар он ҳолате ки масалан ҳуқуқи инсон поймол мешавад, он чӣ гуна аст. мо савдои дохилиро чӣ гуна шиносем? марҳамат. ташаккури зиёд. мувофиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба савдои одамон ва расонидани кӯмак ба қурбониёни савдои одамон ки он соли 2014 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз нав гӯё ки бо иловаҳо қабул карда шудааст, муайян карда шудааст ки савдои одамон умуман дар фаҳмишаш ин хариду фурӯши одамон баҳри сӯистифодаи меҳнати онҳо, сӯистифодаи аз асороти қарзӣ ва дигар ҷабҳаҳои он мебошад. ва вақте ки мо дар бораи савдои дохилӣ мегӯем, ин дар он маъно дорад ки дар ҳудуди кишвари мо ҳамин ҳолатҳоро мо дида мебарем. яъне дар вақте ки аз як минтақа ба минтақаи дигар барои пайдо кардани кор шаҳрвандон сафар мекунанд ё ин ки дар худи ҳамин ҳудуди шаҳри Хуҷанд ё ин ки дар шаҳри ноҳияҳои худамон барои гирифта бо кор таъмин шудан дар вақти бо кор таъмин шудан ба фиреб дучор мешаванд ва дар ин ҷабҳа онҳоро ҳамчун ғулом истифода мебаранд. аз ин равандҳо, яъне ин ҷабҳаҳои савдои одамон мебошад. он бисёр ҷабҳаҳои васеъ дорад. яке аз онҳо агар аз истифода аз равияи гӯки маънавиёти худи психологияи инсон бошад, он гоҳ онҳо истифода мебаранд ба осароти қарзӣ, яъне онҳоро қарздор карда истода баъд мегӯянд ки ту аз ман қарздор ҳастӣ ва бояд ки то фалон қадар корро иҷро накунӣ, ту аз ман қарздор ҳастӣ ва ба ғуломи меафтанд. ё ин ки дар раванди бе шартнома, бе ҳеҷ гуна ҳуҷҷат вай кардани ба кор қабул кардан ва дар натиҷа ба онҳо маош надодан. ин ҳама як ваяш аст, савдои дохилӣ ҷабҳааш мебошад. ва ҳоказо ва дигар намунаҳо ҳастанд ки ба фикрам боз дар раванди барномамо мо онро бокушода медиҳем. Бале, ташаккур. хуб, ман аз муҳтарам Алишер Ниёзбадалов пурсидани ҳастам. ин чизе ки инҷа муаллима ҳозир зикр кардан дар мисоли он ки масалан гоҳо солҳои пеш мешунидем ки масалан нафаре аз нафаре қарздор шудааст ва ӯ гуфтааст ки фарз кардем то ҳамин корро агар то анҷом нарасонем, гӯем қарзи ту назди ман соф намешавад, маълум аст ки масалан имконияти пардохти қарз надорад. ё гӯем дар мавриди мо имрӯз мебинем ки бисёр ҳолатҳо одамон дар ҷустуҷӯи кор аз ноҳияҳои дурдаст ба маркази маъмурии вилоят шаҳри Хуҷанд меоянд
و مثلا بازاری استخیوی یگانجا به قید گرفته نشده است، بازاری مردکاران که ما همیشگی میبینیم. اگر ناگهان ماشینمان را کنار راه گذاریم که انبوهی زیادی آدمان نزد ماشین جمع میشن و میگن که کار هست، یعنی آنها آماده هستند به کار به خاطر آنکه آنها به ما باور میکنند. اما گاهی حالتایی میشود که کارفرما از مهنت آنها سوء استفاده، یا برعکس حتی حالتایی شده است که مثلا وقتی به چنین حالتهای فریب دادن کارفرما نسبتی گوییم کارگر، آنها خانه‌ها به مقامات میلیسی مراجعه میکنند، چون نفری که همیشگی در ذهن مردم مقامات میلیسی همچون حامی حقوق انسانی همچنین ترتیبات حقوقی شناخته شده است. همین گونه ها مراجعات ها در شما هست، میخواستم توضیح میدادید. مرحمت. بلنگویک نزد شما. تشکر. البته ниҳоят масъалаи рӯзмарра аст. бояд қайд намоям ки ин гуна муроҷиатҳо албатта ҷои доранд. шаҳрвандон бо масъалаҳои гуногун вобаста ба тартиби пардохт нашудани қарзҳои корфармоён дар назди онҳо муроҷиат менамоянд ва бояд қайд намоям ки ҳатман ин гуна ҳар як муроҷиати шаҳрвандон баррасӣ карда мешавад, вале мутаассифона ҳамин хел аст ки чӣ тавре ки мо ҳатто аз назари ҳуқуқ медонем ки тарзи ҳимояи ҳуқуқи шаҳрванд чӣ гуна аст. асосан ба се намуд тақсим карда шудааст, яъне муҳофизати аз ҷониби мақомоти дахлдор, яъне ҳимояи ҳуқуқи оммавӣ мегӯянд, ҳимояи ҳуқуқ аз ҷониби ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва худ ҳимоя, худ муҳофизат аст. албатта вақте ки шаҳрвандон ба мақомоти милитсия муроҷиат мекунанд, ин аз он шаҳодат медиҳад ки ӯ аз яке аз намудҳои ҳимояи ҳуқуқ истифода бурда намешавад. вале камбудӣ дар чӣ аст? пеш аз ҳама мо чӣ тавре ки хуб қайд кардед, ҳангоме дар бозорҳои истихиявии мардикорон гӯема корфармо ва коргар байни худ созиш мебанданд, созиш дар аксари маварид тариқи шифоҳӣ баста мешавад. яъне ягон ҳуҷҷати расмият ба расмият даровардашудаи мавҷуд намебошад ки аз рӯи он мин баъд мақомотҳои дахлдор тавонанд ба рафтори дутарафа баҳогузорӣ намоянд. танҳо аз рӯи нишондоди худи яке аз тарафҳое ки ҳуқуқиҳо поймол шудааст, мо метавонем ба муносибатҳои онҳо баҳогузорӣ намоем. албатта ин санҷиши яктарафа мешавад ва ман ҳамчун ҳуқуқшинос, ҳамчун намояндаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ пеш аз ҳама бояд водор созам ки ҳангоми бастани шартномаҳои шифоӣ аллакай худ механизми муҳофизат намудани ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрванд коста меёбад. мо бояд онро дар назар дошта бошем ки пеш аз ҳама ҳангоми дар хонаи корфармо, аксари вақт дар хонаи шаҳрвандон кор кардани шаҳрвандоне ки аз минтақаҳои дигари кишвар омадаанд, фарз кардем онҳо бе пардохти минбаъдаи музди меҳнаташон муддати якчанд вақти давомдор агар ин ҳолат ҷой дошта бошад, пас агар дар ҳолати мавҷуд будани аламатҳои таркиби ҷиноят, ман ҳамчун намояндаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ шахсан ё дигар корманди милитсия ё мақомотҳои дахлдори давлатӣ метавонад оиди ин масъала тариқи дахлдори мурофиавӣ амалҷӯӣ кунад. дар дигар ҳолатҳо танҳо тариқи муҳофизати судӣ, яъне муроҷиат ба мақомоти судӣ ё ин ки муроҷиат ба хадамоти назорати давлатии меҳнат ва шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират ки дар вилояти суғ низ филиали худро доранд, онҳо метавонанд аз ҳуқуқи худ бархурдор шаванд. дар ҳамин ҳолат танҳо метавонем оиди ҳимояи ҳуқуқи шаҳрвандон гуфтугузор намоем. бале, ташаккур. хуб, муҳтарам ихтиёр шодиев, шумо дар таҷрибаи кори адвокатии худатон шудааст ҳолатое ки дар барномаи қаблӣ шумо гузашта шумо гуфтед ки аз таҷрибаи кори худатон он нисбати он нафароне ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафта буданду дар он ҷо корфармо нисбати онҳо масалан ҳуқуқҳои онҳо поймол шуд ба тариқи судӣ, масалан чанд ҳолатҳоро масалан агарчи номашонро зикр накардед, аммо аз ин гӯем таҷрибаи бисёр хуб ёдовар шудед. дар таҷрибаи кори дар ҳолатҳои гӯем дар дохил бо чунин ҳолатҳо рӯбарӯ шудед дар таҷрибаи кориятон? ташаккур. албатта шаҳрвандон оид ба ин масъала ба мо муроҷиат мекунанд, лекин дар аксарат ҳолатҳо натиҷа намедиҳад. барои чӣ? чӣ хеле ки мана муҳтарам намояндаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ гуфтанд, аз бас ки шартнома нест, байни ду тараф шартномаи меҳнатӣ баста нашудааст, дар вақти пешниҳод кардани ариза ба мақомоти судӣ низ албатта бояд исбот карда шавад, яъне мувофиқи талаботи моддаҳои 58-60 кодекси мурофиаи граждани ҷумҳурии Тоҷикистон ӯҳддори исбот ба зиммаи тарафҳо аст. яъне тарафе ки ариза нависад бояд онро исбот кунад. ё ин ки худи шаҳрванд барои ҳамто гирифтани маслиҳат оянда чӣ шудан мехоҳад ё донистан мехоҳад ва тарафе ки масалан мехоҳад корро то охир бараду бо пешниҳоди аризаи давоги ба суд нисбати шахсе ки ӯро фиреб кардааст, масалан музди маошро надодааст, муроҷиат мешавад, лекин
албатта дар аксарият ҳолатҳо натиҷаи мусбӣ намедиҳад. خب تشکر. ما البته سر این مسئله باز برمیگردیم، اما من در آغاز در موردی گفتیم که مثلا حالت‌های گویم سودای داخلی آدمانی، آن حالتی که حقوق انسان پایمال می‌شود از جانب یک نفر دیگر و ما اگر به همین مسئله باز گویم عمیق‌تر رجوع کنیم، حتی مثلا تنها فریب کردن آن افرادی که مثلا در جستجوی کار هستند. در برنامه قبلی من همین ما شما خوب می‌دونیم که آنجا معلم سخن در مورد فرزندخوانی نیز رفت، نکاحی مجبوری همچنین. آن حالت‌هایی که انسان مثلا اختیاری گویم حقوق انتخاب انسان به دست دیگران می شود، یعنی آن مثلا جوان دختری یا جوان پسری که مثلا به سن نکاحی رسیده است او را مجبورن به نفری مثلا خانه‌دار می‌کنند که مثلا گویم خواهش او نیست، خواهش انتخاب او نیست. باز همه مسئله آمده سری هر یک نفر شهروند می‌ایستد که در مورد شناخت حقوقشان. من می‌خواستم نظر شما را اونجا فهمیده باشم. تشکر زیاد. واقعا مسئله که امروز مطرح می‌گردد مسئله زمان است. زیرا چخیلی که میگویند جامعه طبق قانونمندی‌های خود به پیش می‌رود و طول 30 سال استقلالیت جمهوری تاجیکستان امروز ما افتخار میکنیم که قانون‌های زیادی در این جاده قبول گردیدند، ولی در بابت وقتی که ما میگوییم که سودای آدمان یا خرید و فروش آدمان حالت‌های هم میشوند که بسیار وقت مردم میخواهد که دختری جوانتر رو به عروسی بیارد و به هر واسطه آنها کوشش میکنند که همین دختر رو به شوهر دهند و نفرانی هم پیدا میشوند که آنها رو گمراه میکنند و میگویند که ما راه و روش آن را یافته داده میتوانیم و شما میتوانید که جوانان رو خانه دار کنید. یعنی این یکی از راه‌های میباشد که فریفتنی همان عائله، فریفتنی همان دختره که همین با هر واسطه و با هر راه‌ها وی رو به شوهر دادند. یعنی که در جامعه امروز در حقیقت چنین مسئله ها وجود دارند و فکر میکنم که این مسئله امروز مسئله اهل جامعه است، اهل جمعیت است، زیرا که مهاجرت در هر دور زمان بود، هست و در هر دور زمان میماند و ما در یک سفر خدمتی خود در وقتی در پارلمان فعالیت داشتیم و دولت یونان سفر کردیم و در همین نقلیات نشسته بودیم. دو زن با همدیگر سخن میکردن، صحبت میکردن. بعد یک زن به زن دیگر زبان روسی که سخن کرده ها، من در حیرت شدم که وای اونجا در یونان یکی اینها با زبان روسی گپ زده ایستادن. گفت که تو چیکار میکنی؟ گفت که من در یک خانه یک فرزند نگاه میکنم، از یک طرف شهر به طرف دیگر شهر به دویگی رفته روزی دراز به همون کودک میشوم. بعد اینا سوال داد که تو همین در همین فعالیت کار چیکار میکنی؟ گفت خود روگ میپزم، درس یاد میدیم به بچه و بچه که ما صحبت میکنیم و ضروریات باشد دیگر کارها رو به انجام میرسم. با حد صحبت کردم، پرسیدن که با تو این چند سو مبلغ میدید؟ بعد مبلغش گفت که ما با آن اهل عائله که من خدمت میکنم شرطنامه داریم. من علاقه اینه بینید که در خارج کشور روسا امروز در یونان فعالیت میکنن، هم میکنن، مردم ما در روسیه میکنن. من خیلی که امروز سروری دولت گفتن علاقه از روسیه آموزگارا آمده استاده در تاجیکستان من درس داده استادن، در شهر خوجند درس داده استادن، لیکن ما باید که جهت‌های جنبه‌های حقوقی آن را به تنظیم بیاریم. بله تشکر. خوب این لحظه من از کارگردان برنامه خواهش میکنم در مورد فعالیت کاری تشکیلات اساساتی و زن و جامعه در شهری کنی بودن در دایره تطبیق یک زیرلایحه خود که به مسئله پیشگیری از ترافیک داخلی بخشیده شده بود، یک سمینارهای آموزشی با مردم گذراندن. من می‌خواستم توجه شما را به همین گزارش روانه ساخته باشم و بعد صحبتمون رو ادامه بدیم. مرحبا. تهدید سودای آدمان در جمهوری تاجیکستان. این موضوع در دایره یک سمیناری آموزشی مورد محاکمه قرار گرفت. مسئله سودای آدمان سالهای قبلی بیشتر در کشورهای خارجی به نظر می رسید. حالا باشد این حالت در داخل تاجیکستان نیز مشاهده می شود. شخصی کاردهنده مهاجران را با وعده پول کلان به کار جلب کرده بعداً مبلغ کاری آنها را نداده فرار می کند یا به شخصی دیگر می فروشد. این مسئله با تشکیل یک سمینار از جانب تشکیلات جمعیتی اساساتی زن و جامعه در دایره لایحه تحکیم توانایی‌های نهادی دولتی، جامعه شهروندی و مکالمه دایر به سودای داخلی آدمان در تاجیکستان مورد بررسی قرار گرفت. نفرانی هستند که میبیان و پنهان میکنن و میگن که این مهاجرت برفتیم پول کلان کار کردن، وای کار هیچی نبوده است.
лекин азоби унҷа инқадар ҳам баён намекунад. муҳоҷират ҳам то ӯй кунӣ то мусофир нашавӣ, чи мусулмон намеша мегӯяд мусофират бо ин кори душвор нест. бемор мешад, як вақт ҳаст ки одам меёвад, як вақт ҳаст ки пухта наметонад, хӯрда наметонад, ёфта наметонад. мулоқот бо сокинони ҷамоати деҳоти патари шаҳри Конибодон гузаронида шуд. масъулини ташкилот дар оғоз ба иштирокчиён варақаҳои иттилоотӣ дар мавзӯи муҳоҷират ва савдои дохилии одамон тақсим карданд. ба онҳо оиди муҳоҷирати меҳнатӣ, савдои одамон ва намудҳои он маълумот дода шуд. сокинони ҷамоати деҳоти патар ба суолҳои худ посух гирифтанд. дар семинари мазкур ба ҷуз аз сокинони ҷамоати деҳоти патар инчунин гурӯҳи омӯзгорон, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодон, раёсати корбозанон, раисони маҳаллаҳо ва масъулини раёсати агентии шуғли аҳолӣ ва меҳнат дар шаҳри Конибодон иштирок доштанд. таъкид гардид ки ҳолатҳои савдои одамон дар дохили кишвар зиёд шудааст. аксари муҳоҷирон бо умеди кор кардану маблағи ночиз ба даст овардан фирефтаи ин гуна афроти номатлуб мегарданд. одамон фириб дода, баъзе одамон кори нағз қати таъмин мекунем гуфта маблағи калонаша ваъда дода гирифта мебираваду сони унҷа рафта дигар одамон мепурӯшанд. намояндагони ташкилоти ҷамъиятии ассотсиатсияи зан ва ҷомеа ба иштирокчиёни семинар пешниҳод карданд ки ҳангоми ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан ҳатман бо шахси кордиҳанда шартномаи меҳнатӣ баста ҳуқуқҳои худро ҳимоя кунанд, зеро дар акси ҳол ба мушкилӣ дучор мешаванд. намоянда аз раёсати агентии шуғли аҳолӣ ва меҳнат дар шаҳри Конибодон зимни суханронӣ ба иштирокчиён маълумот дод ки давоми соли гузаштаи 2020 275 нафар бекорон дар қайди шуғли аҳолӣ қарор доштанд ки аз ин шумора 1793 нафарашонро занон ташкил медиҳанд. Конибодоманда кор нест гуфта ин мумкин не. ман лично худам мана маълима деби дуроз задан намемонанд. як чанд борам пеши бозори чоршанбетонанда ярмарка ташкил кардем мо. фаҳмидоми ярмарка. Ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ. Дидем бошадага табличкаҳое монда, мо кор пешниҳод кардем. мумкин байнатона дидигиҳо бошанд. барои он ки мо рӯзи чоршанбе инҷа мегирем ки халқа худаш ҳамҷоя эълон накунем, ҷамъ мешаванд, харид мебиён, ҳамин чиз бай мешаванд, бархурдор мешаванд. масъулини ташкилоти ҷамъиятии ассотсиатсияи зан ва ҷомеа баргузории ин гуна мулоқотҳоро дар чанде аз ноҳияҳои дурдасти вилоят ба роҳ мондааст. ҳадаф ин маълумотнок кардани муҳоҷирон аз ҳуқуқҳои худ ва бартараф кардани мушкилиҳои муҳоҷирати меҳнатӣ гуфта мешавад. ман мехостам ки фикри худам ана ин вохӯриҳо бисёртар шавад, боз ҳам бисёртар зиёдтар шавад ки занҳои мо бо аз ин ҳам бисёртар гиранд, маълумот гиранд дар бораи савдои одамон ё ки харидифурӯши одамон. ин барномаҳо ҳамаш ҳаст, лекин ҷудоям нағз мешуд ки бисёр шавад, зиёдтар шавад чорабиниҳо. дар ҷанбаҳси семинар ба иштирокчиёни фаъол аз ҷониби ташкилот тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. мо аз кадом корҳо гӯем оғоз кунем мушкилӣ пайдо мешавад, чӣ кор кунем? албатта ман бояд қайд намоям ки аз ҷумла омодасозӣ ва пахш намудани барномаҳое ки дар айни ҳол иштирок дорем, албатта яке аз воситаҳои баландбаррасии савияи дониши ҳуқуқии мардум аст. ин албатта мусоидат мекунад ба фаҳмидани ба бештар фаҳмидани ҳуқуқҳои онҳо. бо вуҷуди ин ман онро қайд кардани ҳастам ки аз ҷониби давлат нест, аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат чораҷӯӣ низ карда мешавад. ба қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон нигоҳ мекунем, ба он санадҳои байналмилалие ки ҷумҳурии Тоҷикистон имзо кардааст, ба аъзогии ҷумҳурии Тоҷикистон ба фарз кардем ба ташкилоти байналмилалии меҳнат ки ҳанӯз моҳи ноябри соли 1992 аъзои мустақили ин ташкилот гаштааст ва зиёда аз 50 конвенсию созишномаи аҳдҳои байналмилалиро ба имзо расонида, ратификатсия кунонидааст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки ба ин масъалаи муҳим аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷониби мақомоти қонунгузор иҷроия ниҳоят аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад ва мо низ яъне намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ вазифадор карда мешавем ки ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандон ҳангоми вохӯриҳо, ҳангоми аз ҷумла дар рафти фаъолияти бевоситаи хизматии худ, яъне тафтиши парвандаҳои ҷиноятӣ, кор бо аҳолӣ аз ҷониби нозирони минтақавӣ, ба ин ниҳоят аҳамияти муҳим диҳем. онҳоро аз ҳуқуқҳои доштаашон огоҳ созем, огоҳии ҳуқуқи онҳоро баланд намоем. ва албатта ман боварии комил дорам ки шаҳрвандони мо дар замони муосир
вобаста ба талаботҳои рӯзгор, вобаста ба талаботҳои ҳозираи замона бештар аз ҳуқуқи худ огоҳ мебошанд ва медонанд ки дар ҳолати ба вуҷуд омадани зиддиятҳо, мухолифатҳо бо корфармоён онҳо метавонанд ба ин ё он мақомоти дағдор муроҷиат намоянд ва чӣ тавре ки ҳамнишастимон гуфтанд, албатта метавонанд дар охир ба мақомоти судӣ низ барои ҳимояи ҳуқуқи худ муроҷиат намоянд. Танҳо чӣ тавре ки боз як бори дигар қайд карда мегузарам, мушкилии исботкунии ваҷҳои пешовардаи онҳо бар зиммаи онҳо вогузор карда мешавад, зеро онҳо дар назди суд баробаранд бо корфармо ва тарафҳои баҳс ба ҳисоб мераванд ва модоме ки онҳо ваҷҳои худро ба суд пеш меоранд ки корфармо уҳдадории меҳнатии худро иҷро накард, яъне музди меҳнати маро пардохт накард, ӯ вазифадор аст ки он ваҷҳое ки ба суд пешниҳод карда истодааст худаш исбот кунад ва аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки дар ҳамин ҳолат пеш аз ҳама барои чӣ тавре ки муаллима қайд карданд, пешакӣ дар ҳузури шоҳид аст бо фарз кардем оддитарин ба навор гирифтан ба телефонҳои мобилии ҳозири замон ки имконияти ба навор гирифтан аст пеш аз оғоз намудани фаъолияти меҳнатӣ, фарз кардем дар ҳавлидорӣ кор мекунад, як оддӣ кардагоем як хиштро аз як ҷо гирифта ба дигар ҷо пеш аз бурдан, ҳамин ҳолатро сабт кунад ки дар ҳолати аввала чӣ ҳолат дошт, пас аз анҷом ёфтани фаъолияти меҳнатӣ ба чӣ ҳолат омада расид, то ин ки як намуди исбот бошад аз нуқтаи назари ҳуқуқӣ. Ин як оддитарин аз нуқтаи амалия мебошад. Агар ҳамин гуна амалҳоро иҷро намояд, пас исбот намудани далелҳои ваҷҳои ӯ далелнок мешавад, яъне ӯ метавонад дар ҳолати ба вуҷуд омадани мухолифат, баҳс гуфтаҳои худро асоснок кунад, ваҷҳои худро исбот кунад ва дар ҳолати чунин амалҳо аз ҷониби корфармо мунтазам ҷой дошта бошад, пас метавонад ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кунад, зеро дар ин ҳолат аломатҳои таркиби ҷиноят низ мавҷуд буданаш мумкин аз эҳтимол дур нест. аз ҳама асосӣ масъала дар сари он аст ки имрӯз бояд ҷомеа, на фақат ки ҷомеа, балки иҷрокунандагони ҳамин қонунҳое ки ҷумҳурии Тоҷикистон онҳоро муайян кардааст, яъне сохторҳое ки марбут ҳастанд ба ин масъала, бояд ки онҳо фаъолона фаъолият баранд. ва хосатан дар масъалаи савдои одамон мо медонем ки субъектҳо ҳастанд, якчанд субъектҳое ҳастанд ки бевосита онҳо ҷавобгар ҳастанд ба ҳамин масъала, барои ба роҳ мондан, барои назорат кардан, барои дар байни аҳолӣ онро паҳн кардан. лекин афсӯс ки на ҳама вақт шояд ки ҳамин субъектҳо хуб кор мекунанд ё на он ки мардум аз ҳуқуқҳои худ бархурдор аст, мардум ба ҳамин гуна ҳодисаҳо дучор мешавад. ва ман фикр мекунам ки имрӯз мавриде расидааст ки пеш аз ҳама бояд мо маърифати ҳуқуқи шаҳрвандонро баланд бардорем ва корро аз маҳалли зист сар кунем. масалан ҳамин дар шаҳри хуҷанд 22 маҳаллаи истиқоматӣ ҳаст. агар ҳамин ҳар як кумитаи маҳалла вобаста ба ҳамон аҳолие ки дар маҳалли худаш ҳаст, зисту зиндагии онро хуб медонад, аз раиси муҳалла бештару хубтар ҳар як оиларо касе намедонад. инҳо агар кори худашон бошанд, дар ҳар як маҳалла нозири минтақавӣ ҳаст, дар ҳар маҳал агар нозири минтақавӣ хуб кор кунад, дар ҳар якта маҳалла шӯрои занони маҳалла ҳаст, шӯрои занон кор кунад, шӯрои ҷавонон кор кунад, яъне баландбардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон ин масъалаи асосӣ аст. ва дуввум масъалае ки ман пешниҳод мекунам он аст ки имрӯз расонаҳои ахбори омма вобаста ба ҳамин масъалаҳо бештар фаъолият баранд. пеш аз ҳама бояд мо чизе ки муаллима қайд кардан сатҳи маърифати ҳуқуқи шуурнокии мардумро баланд бардорем, яъне бо кадом роҳу воситаҳо телевизион, матбуот, газета, бурдани корҳои ташвиқотӣ, тағриботӣ, суҳбатҳо гузаронда бо аҳолӣ. албатта дар ин ҷо дар барномаҳои қаблӣ низ қайд карда будам, ҳозир ҳам такрор боша мегӯям, дар ин ҷо бояд кори маҳалла, чизе ки муаллима гуфтанд дар ҳақиқат дуруст аст, зеро ки дар маҳалла ки зиндагон мегӯяд, киҳо مثلا موقتا زندگان کیها مهمان هستند، کی در کدام سطح زندگان میکنند، کی در کدام حالت قرار دارد. البته رئیسان محله یا که ناظران منطقوی خوبتر و بیشتر میدونند. البته آنها در یک جایگی با همبستگی کار کنند، البته موافق مقصد میشد. وقتی که شهروند حقوقش رو میداند از حقوقش برخوردار میشد. و چیز اساسی در ماده 4 کدکس مرافع گرجان جمهوری قید کرده میشود که هر کسی که حفظ حقوقش پایمال شده است، بهره برقرار کردن حفظ حقوقش حفظ سودی دارد. از همین حقوقش شهروند اگر برخوردار باشد به مقاط سودی مراجعه میکنه، اگر حقوقش داند به مقاط من ملی مراجعه میکنه، اگر نداند چی؟ حقوق او پایمال شده میماند. باید ما با این حالت بی‌طرف نباشیم و کمی باشد هم
аз ҷиҳати ёрии ҳуқуқӣ бошад, аз ҷиҳати додани маслиҳатҳои муфид ёрии амали худро расонад. албатта ин масъалаи бисёр ҳам заруриро ба байн бардоштем, зеро ки умуман муқовимат бар зидди одамрабоӣ ва трафики ташкилоти мо бо он аз соли 2009 инҷониб фаъолият мекунад, на танҳо дар ноҳияи Конибодом ки дар инҷо мисолашро овардем, инчунин дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ва инчунин дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ лоиҳаҳоро мо амалӣ карда будем. фаъолияте ки мо мекунем умуман ҳамаи ташкилотҳои ҷамъиятӣ ки дар ин самт фаъолияти худро мебаранд, ҳамаи онҳо барои баланд бардоштани маърифатнокӣ ва умуман фарҳанги мардум оиди муқовимат ба савдои одам равона карда шудааст. Барои баланд бардоштани маълумотнокии мардум оиди ҳуқуқҳои худ нисбат ба ҳимояи онҳо, нисбат ба куҷо муроҷиат кардан, чӣ гуна роҳҳои ҳаллро ёфтан, ҳамаи инро мо карда меистем. Лекин чуноне ки гуфтан дар сатҳи миллӣ қонунгузор ҳамаи он гӯё ки механизмро дар сатҳи миллӣ бисёр нағз ба ҷо мондааст. қонунҳои бисёр хуб дорем, лекин дар сатҳи маҳаллӣ на ҳама кас аз онҳо бохабар ҳастанд. мисол ҳамон сохторҳои марбут ки иҷрокунандаи бевоситаи ҳамин қонунгузора ҳастанд, дар вақте ки мо дар семинарҳои корҳои фаҳмондии бо кумитаҳои маҳаллаҳо гузаронда истодем, аксариятшон бо муозири минтақавӣ дар самти зич кор мекунанд, лекин бо мисол тандурустӣ, бо шуғли аҳолӣ, бо дигар робитаи зич надоранд. ҳол он ки комиссияи байниидоравӣ аъзоҳои он ҳамаи аксарият ҳамин сохторҳоро дар бар мегирад ва агар дар сатҳи миллӣ ин комиссия кор кунад, дар сатҳи маҳаллӣ он кораш суст аст ва ин сустӣ аз он сабаб дорад ки одамҳо мехоҳанд ҳамаи ин сохторҳо ҳамкорӣ карданро розигӣ ҳастанд. вақте ки бо мактуб мо муроҷиат мекунем, дастгирӣ меёбем дар шаҳр ноҳияҳо, дар ҳамин вохирие ки иттилоотие ки мо шумо dabnavor нишон додтон дар ин ҷо аз ҳамаи сохторҳо иштирок карданд, чунки инҳо ҳам мехоҳанд ки бо сатҳи маърифатнокӣ мардонро баланд кунанд ва дар саволҳои онҳо ҷавоб диҳанд. роҳҳои ҳалли он масъалаҳое ки мо имрӯз барои баланд бардоштан гуфтем, танҳо бо вохираи иттилоотӣ анҷом додан мумкин нест. дар ин ҷо ҳамаи сохторҳо ҳамакаса ҳамоҳангсозона бояд ки робита карда онро устувор кунанд, чунки лоиҳа имрӯз ҳаст пагон нест, лекин дар оянда ин система гӯем мегӯянд ҳамин ҳамоҳангсозӣ бояд устувор бошад. яке аз роҳҳое ки мо онро дар амалият дидем, ин татбиқ кардани ва дарсҳои чигам нишон вай мегӯянд ку дарсое ки дар онҷо як намояндаи сохторҳои марбута дар мактаб, дар вақти мактаб дарсҳои таърих ё ин ки ҳуқуқ ба иштирок намуда, дар ҳамон мисолҳои практики амалия онро бо нақшҳо бозӣ кардани бачаҳо, ин чиз ба фикри онҳо ваи онҳо зеҳни онҳо нақстар ҷой мешавад. ин ё ки ситуатсиони ё ин ки нақшавӣ ё ин ки ситуатсиони симулятсиони упражнение мегӯем, ин вақте ки бо бачаҳо худашон ҳамин нақшҳоро бозӣ карда истода ба онҳо ҷавоб меҷӯянд. дар ин вақт ҳамчун жюри, ҳамчун ягон намоянда аз ҳамин сохторҳо иштирок карда мегӯянд ки ҳа бачаҳо дуруст гуфтед, мани хел роҳҳо мани хел ҳал дорад, мани хел, яъне дар ин ҷо ҳам адвокатҳо иштирок карда метавонанд, ҳам сохторҳои мисол ҳифзи ҳуқуқ, ҳам мисол ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва ин корҳоро бисёртар карда анъанавӣ кардан дар кор, ки дар ҳамин рафт аз ҳамин хурдӣ фарзандҳои мисол мактаббачаҳон аз синфи 10, 11, якум, дуюм курс ва дигар ҳамин корҳоро анҷом диҳад, сатҳи маърифатнокӣ ба фикрам баландтар мешавад. ҳозир чунон ки дар навор дидед, мо аксаран занҳоро ҷалб карда тавонистем, чунки мо ҳамроҳе ки ташкилоти ҷамъиятӣ ассоатсияти зан ва ҷомеа мебошем, вақте ки мо мактуб мекунем, аксарият вақт занҳо мебоянд. Ин ҷо мо фақат сатҳи он занҳоро ҷалб мекунем ки онҳо бригада шуда дар ҷойҳо рафта кор мекунанд, ку мисоли барои ҳамин бешартнома кор мекунанд. барои инҳо ин чиз мағз буд, лекин мардҳое ки дар мардикорбозоҳ кор мекунанд ё ин ки ҷавонҳое ки корҷӯӣ карда ба дигар шаҳру ноҳияҳо мераванд, ҳами инҳоро самтҳоро мо афсӯс ки на ҳама вақт дар бар карда метавонем. аз ҳамин сабаб бисёр нағз мешуд ки ҳамин аъзоҳои комиссияи байниидоравӣ ки дар ҳамин мувофиқи қонун муайян шуданд, онҳо ҳамоҳангсозӣ кардан ба нақшаи чорабиниҳо бо ҳамин сохторҳои марбута дар ҷойҳои муайян тасдиқ карда шавад. мо айни замон нақшаи чораҷоии 5-солаи ҳар як шаҳру ноҳияро ҳукумати давлатӣ дар вилояту ваҳо тасдиқ карда шуданд ва дар
самти ҳамон фаъолиятҳое ки мекунанд мо мехостем ки дар ҳамкорӣ ташкилоти ҷамъиятӣ бар ҳамин равияҳо кор кунем. Мо фикри андешаи худро ба ҳамин шаҳру ноҳияҳо оиди иҷроиши ҳамин нақшаи чорабиниҳо пешниҳод кардем. ҳоло акун интизори ҷавоби онҳо ҳастем ки дар ҳамин самтҳои 5 солина чӣ корҳоро бояд анҷом диҳем гуфта ҳамроҳи кор кардистем. Бале, ташаккур муаллима. чихеле ки мана хайрнисо гуфтанд, чихеле ки намояндагони мо дар инҷо гуфтанд ки бояд мо ҳамагӣ як ҷое фаъолият кунем. ин дуруст аст. мана ҳозир вақте ки мо филма тамошо кардем, намояндаи хадамоти муҳоҷирату шуғли аҳолӣ баромад кардан, гуфтанд ки мо ярмаркаи ҷои корӣ кардем. гуфтем ки дар шаҳри Конибодом чӣ қадар ҷойҳои корӣ холӣ дорем мо, ки мардум биёяд ба ҳамин корҳо сарҷам шавад. вале афсус ки баъзан мебинед ки мардум намераванд. ва вақте ки мо бо муҳоҷирон дар Русия вохӯрӣ доштем я дар як сафари корӣ, ман вақте дидам ки муҳоҷирони мо кадом корҳоро дар муҳоҷират ба иҷро мерасонанд, ман бори дигар гуфтам, агар ҳамин кори ҳаминҷо ба иҷро мекардагиша дар ватани худаш иҷро кунад, якумаш ки азият намекашад, дуюмаш зиндагии орому осуда мебарад, сеюмаш ин ки падару модару хешу табори худашро зану фарзандаш кади наздик мешавад. ман ме оила бекор кардани ақди никоҳам ба муҳоҷират бисёр равобита дорад. барои чӣ? ба муҳоҷират мераванд, оилашон инҷо партофта мераванд, кӯдакашон монда мераванд, ё ин зан ягон дигар роҳ ба меравад, ё мард ба дигар роҳ меравад, мебинед ки оила вайрон мешавад. барои чӣ имрӯз мо ба қонунҳои худамо итоат намекунем? сохторҳое ки бевосита ба ҳамин масъала вобастагӣ доранд. барои чӣ? барои дар амал иҷро шудани ҳамин фаъолияти худашона байни аҳолӣ ҳамин гуна кор намебаранд ки вай ба Русия нараваду ҳамун дар Конибодом ҳамун ҷои корие ки ҳаст ҳамин масъалакати кор кунад. дар ҳақиқат имрӯз ташкилотҳои ҷамъиятӣ вобаста ба ҳамин масъалаҳо хеле корҳои зиёди тарғибу ташвиқотӣ мебаранд. имрӯз бояд ки маърифати ҳуқуқи мардум баланд бардошта шавад, мақомотҳои сохторҳои дахлдор хуб фаъолият кунанд, ҷомеа бояд ки худаш ҳам дар онҳо дар якҷоягӣ дар ҳамкор бошад ва барои ҳамон масъалаҳое ки имрӯз бевосита ба зиндагии мо халал мерасонад, бояд ки эътибори ҷиддӣ диҳанд. мана сири вақте ки мо дар бораи фарзандхонӣ мегӯем, фарзандхонӣ ҳам махфият дорад мувофиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон. вай бояд ки махфӣ бошад. вай бояд ки вай кӯдак ба гоҳ нафаҳмад ки ина гирифтину фарзандхонӣ ва додиянд, вай падару модари вай не, ки аз паси вай ҷангу ҷанҷол барпо нахезад. ҳамин биям маърифати ҳуқуқи ба фарзандхонӣ мегирифтагиҳоро баланд бардоштан дар кор, ки ту пеш аз он ки кӯдака ба фарзандхонӣ мегирӣ, аввал фикр кун ки оё ту ҳамина тарбия карда метавонӣ ё пагоҳ кӯдака тақдираша ба дасти худаш вогузор мекунӣ. илҳомҷон, хеле шумо хеле хуб гуфтед. ҳамаи он ҷанбаҳое ки имрӯз мо таъкид кардем, ҳамаи ин корҳои тарғибу ташвиқотие ки мо бояд барем ва хоса боз ҳам мегӯем ки ҳамин маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон боло бардошта шавад. бале, ташаккур меҳмонони азиз, коршиносони арҷманд барои иштирокатон, барои шарҳу тавзеҳи ин масъала. ва ростӣ ман дар оғоз гуфтам ва бори дигар такрор мекунам, иштирок дар ин барнома ин пеш аз ҳама баёни мавқеи баланди шаҳрвандӣ аст ки даъвати моро пазируфтанд, омаданд, иштирок карданд ва ҳамаи нуктаҳои асосии ин мавзӯъро имрӯз ба мо шумо бинандаҳои азиз, ин коршиносони арҷманди мо шарҳу тавзеҳ доданд. бароятон бори дигар ташаккур мегӯям ва мо суханро аз қонун оғоз кардем, бо ҳамин мазмун ҷамъбаст мекунем, чун ҳосили суҳбати имрӯзии мо ин фаъолияти даста ҷамъӣ аст. на танҳо масалан мақомоти милитсия ё масалан фақат гӯем шӯъбаи занҳо ё як ташкилоти ҷамъиятӣ ё гӯем адвокат, яъне ин фаъолияти бояд дастаҷамъона бошад аз гӯем он манзиле ки мо зиндагӣ мекунем. ба ҳикмати оне ки як мавриде буд, мо гуфтем ки барои чӣ мо хонаи худамонро обод мекунем, аммо дар ободии як кӯчаи худамон саҳмгузор нашавем. ростӣ барои ин ҳар як нафар бояд тафаккур кунад. ин барномаи таваҷҷӯҳ буд. хайр, хонаатон обод бошад.